ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахтеҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 14та мошинаи арзон омода кардем ки пешкаш мекунем. ба мо через ватсапи мо равон кардан. видеонавори моро то охираш тамошо кунем. ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар коремо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешниҳод мекунем. дӯстони азиз, агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯш дошта бошед ки хона, замин, квартира ёки ягон чизи дигар барои реклама кардан, дар номерои ватсап ва имо роҳӣ кунем. бардони азиз, мо дар видеои оянда реклама мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 157.47 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем дӯстони азиз, агар имконият дошта бошед ҳамин видеонавори моро дар имотон падилиса кунед, силкаша ютуб гирифта дар имотон падилиса кунед, хела ёрдам мекардед. ма бошад наворо сар мекунед то охираш тамошо кунед. рафтем. якам эълони имрӯзаи мо дӯстони азиз, трактор МТС 80 беларусия сечархаза состоянии беҳтариншай, соли бароишуш 2000 май, состояниш беҳади бад хуб, қатиш пулюк ҷуфткунак ҳамаша доран, комплект фурӯхта мешавад. дар сурат бардони азиз, трактор камтарак паҳмодаги ира айби телефон шуда, яъне ки ҳамхали сурат гирифта трактор, яъне ки соза ростай бе ягон камбудияй қарор дорад дар ноҳияи вахш фурӯхта мешавад бо нархи 90000 сомонӣ, бо арзон мешавад ва муомилаи хубам дорад. вариантҳои алишиам дорад бо хонаи заминӣ дар ноҳияи вахш бошад ёки замини холиам бошад, алиш мекунем ёки айданғарам бошад, фарқ надорад. дар ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед, рақамҳои тоҷикистон ва рақамҳои имо ватсап шуномаста метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. дӯстони азиз, бо арзонам мекунем гуфтага марҳамат метавонед дигар маълумотша гирем. мегзарем бардони азиз ба деҳи мошини фурӯшӣ. деҳи мошини фурӯшӣ мо дӯстони азиз ҳастай дайву нубираи соли бароишуш 2002 судчӯриш бензин газ дорад кор мекунад. объем моторш 1.5 литри 16 клапанаи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад. мошин ай учёт силмат кардагай, ҳуҷҷатош бучидагай, кондитсионер дорад кор мекунад, 4та электропакет дорад, 4 дискаи рамашка, балонош нав, яъне ки мошин дар хона хобай гуфтагай он касоне ҳай кана ба ҳам хотир мефурӯшанд. қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, нархаш 15000 сомония, бо срочна арзонам мекунем гуфтагай срочна фурӯхта мешавад. рақамҳои тоҷикистоншо ва рақамҳои россияшон аста имо дорам, метавонед дигар маълумотча гирем. бардони азиз, агар шумо ҳамин хел мошин дошта бошед ё хоҳед реклама кардан, дар номерои имо ватсап роҳӣ кунем, мо дар видеои оянда реклама мекунем. мегзарем дӯстони азиз ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшии навбати мо дӯстони азиз дайву нексияи соли бароишуш 1996 судчӯриш бензин газе, объем моториш 6 литри, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи свети радноиш ҳамшел сафедаи мошин 11 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, 11 моҳи дигар документ дорад, балонош миёнаи хадавой дорад. хай дигар маълумотча мегирен. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе, нархаш 13000 сомония, бо камтар дигар арзон мекунем гуфтага кадоми харидори аниқай беҳуда занг назаран, мошин нахадоай. рақамҳошро дар поёни видео дӯстони азиз, агар кадом метавонед харидор бошад метавонед дигар маълумотча гирен. агар имконият дошта бошед бардони азиз, ҳамин видеонавори моро дар имотон падилиса кунед ёки дар ягон сайт дигар то ҳамин силкаша ютуб гирен падилиса кунед. хеле миннатдор мешавем. чӣ мошине ки ба шумо дар кор дар комментаре нависед, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаши шумо мекунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшии навбати мо дӯстони азиз Opel Astra F хатчбекай, соли бароишуш 1997 судчӯриш бензин газ дорад кор мекунад. объем моториш 6 литр, прасои коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи балонош яъне миёнаи хадавой дорад, светаш дам хале кабутай хай бо худончал десен. мошин срочна фурӯхта мешавад. мошин дар пойтахта дар душанбе қарор дорад, нархаш 22500 сомона, бо камтар дигар арзон мекунем гуфтагай кадоми одамои харидори аниқай мошина бин ай пеш бинам гуфтагай савдо дар пеши капот мешавад, ба телефон савдо накунам гуфтагай. рақамҳошон дар поёни видео бардони азиз, агар кадом метавонед хатчбек хар бошед метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. марҳамат. панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшии навбати мо дӯстони азиз Opel Vectra I, яъне ки Opel Vectra соли бароишуш 1993 судчӯриш бензин газ дорад кор мекунад гуфтагай соҳибаш. объем моториш 8 литри, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи мошин хадавой дорад, яъне ки ҷадаги пӯшидагӣ надорад. дари пешаш электропакетай, яъне ки бод люки шишагӣ дорад гуфтагай заводской айхочай муона кардаем гуфтагай. мошин срочна фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри душанбе, нархаш 13500 сомония, бо
камтара ки дигар бо арзон мекунем гуфтага светаш нам хеле олучагӣ нам хеле баъд варианти алиши ҳам дора гуфтага агар мошини алиши дошта бошед ҳамин хел вариант ҳаста рақамошон дар поёни видео дӯстони азиз агар кадометон харидори ки алиш кардани бошед метавонед дар рақамошон занг зада варианти худтона пешниҳод кунед марҳамат. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ мо дӯстони азиз ваз 2115 молодёжния соли бароишуд 2007 суди фурӯш бензини холия газ надорад абиё моторош як ҳафта инжектора коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина уже ҳуҷҷатош қатъи танировкач бурчидага 4 та балони нав дорад аккумулятораша мега нав дада центразамока 4 дар электропакета хадавои кардагӣ губкавак кардагӣ мошин самбуфер система музика установка кардагӣ ҳамаш кагнадай мошин савдо мешавад гуфтага дар пеши капота фурӯхта мешавад бо нархи 13000 сомон яъне ки дар шаҳри душанбе қарор дорад беҳуда занг назанам гуфтага кадомитон агар харидори аниқе на рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумотша гирен. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ навбати мо бардони азиз Opel Astra G ҳастай соли бароиш 2000 суди фурӯш бензин газ дорад кор мекунад абиё моторш 6 литри простой коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техника гуфтага дигар маълумотш нест бардони азиз балонош навай хадавой дорад чӣ хеле ки десен дар сурат мошин ҳам хеле сирош нафурӯхта мешавад мошин дар душанбе қарор дорад нархаш 27000 сомония бо савдо ҳам мешавад кадоми харидори аниқа беҳуда занг назанам гуфтага соҳибшон сирочнай марҳамат дӯстони азиз рақамошон дар поёни видео дигар маълумотша гирен агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯш дошта бошед хона замин квартира дар номерои ватсап роя кунем бардони азиз мо дар видеои оянда рекламаш мекунем навора то охираш тамошо мошини арзонам дар охир ҳаста. ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ навбати мо бардони азиз Opel Zafira ҳаста соли бароиш 2000 суди фурӯш бензин газ дорад кор мекунад абиё мотори 6 литра коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техника мошин задагӣ пуштагӣ надорад гуфтага мошин балонош ҳаста яъне соза хадавои кардага дигар маълумоти пураша мегиред мошинда фақат як аккумулятор мегирем гуфтага тамом аккумуляториш камтарак слабиштаги мега соҳибуш мошин як сол дар хона хоб буд дигар ҳамаҷош кагнадай бе ягон камбудия қарор дар ноҳияи истаравшан нархаш 47000 сомония дӯстони азиз бо савдо ҳам мешавад гуфтага рақамошон дар поёни видео кадомитон агар харидор бошед дигар маълумоти пураша мегирен бардони азиз ҳамин видеонавори моро агар имконат дошта бошед падилисаш ки дар имотон мо хеле хурсанд мешудем чӣ мошине ки дар кор дар комментария нависед номоша мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшӣ навбати мо Mercedes-Benz C-класс дӯстони азиз соли бароишуш 1994 суди фурӯш бензин газ дорад кор мекунад абиё моторош як 8 литра коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техника пӯшидагӣ надорад светаш ҳам хеле сиёҳ мошин 7 моҳи дигар танировка дорад бардони азиз 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад кондитсионер дорад кор мекунад хадавой ҳаст балонош миёна ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар пойтахт дар шаҳри душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 48000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад гуфтага беҳуда занг назанад кадоми харидори аниқа гуфтага биён ай пеш савдо мекунем гуфтага дискои фасон зодагӣ мошин чотка гуфтага бе ягон камбуди молодёжни кардагӣ рақамошон дар поёни видео агар кадомитон харидор бошед занг занед дигар маълумоти пураша гирем бардони азиз мо бошад навора давом медиҳем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз Opel Astra F як та дигар Opel Sedan соли бароишуш 1996 суди фурӯш бензини холия абиё моторош як 6 литра коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техника мошин хадавой кардага 4 та балони нав дорад аккумуляторша мега нав заде маслан намехӯрад дуд намекунад варид надорад умуман мега ланҷерош ягон ҷош варид умуман надорад пӯшидагӣ нестай мошин дар душанбе қарор дорад нархаш 26000 сомония дӯстони азиз бо савдо ҳам мешавад гуфтага ва вариантҳои алиши ҳам дорад кадоме ки мошини алиши дора гуфтага метавонанд вариантҳои худшона пешниҳод кунанд дар рақамошон дар поёни видео дӯстони азиз метавонед дигар маълумоти параша гиред марҳамат. мегзарем ба эълони навбатӣ. 11 мошини фурӯшӣ бардони азиз ваз Priora ҳастай соли бароишуш 2010 ҳастай суди фурӯш бензини холия абиё моторош 6 литра коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад 4 та балони нав дорад 4
електропакет, обогрев сидене, кондиционер дорад кор мекунад, 6 та колонка, яъне ки самбуферои колонка, ҳуҷҷатҳои солонаш то моҳи октябр мондаги танировкаш кам мондаги гуфтага буд мешавад. Мошин ҳамаш какнада шудагӣ пуштагӣ надорад, ҳамаш 100%, балонош хадавои нав. Дигар маълумотшон мегирем дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 32 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад ва варианти алишиам ҳаста, ягон мошини алишӣ бошад, яъне болоиш пултия гуфтага ҳамин вариантҳо ҳаста. Рақамҳошон дар поёни видео кадомтон агар ҳамин мошин харидем алишӣ кардан метавонен. Дигар маълумотро пираша гирем ва доназ мошин навора давом медиҳем. 12 мошини фурӯшии навбатӣ. ВАЗ 2115 бадони азиз бо як таҳирга молодёжни соли барош 2004 сӯзиши бензин газ дорад кор мекунад. Объем моториш 6 литр, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад. мошин задагӣ пуштагӣ надорад, гуфтага балонош нав хадавои ҳастай. Дигар маълумоти пураша ихтиҷор мегирем. мошин дар пойтахт қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 10500 сомонӣ, бо арзонам мекунем гуфтага кадоми харидори аниқай. номерошам хай зурбда намедонам номерои мошинша метия намета хай хатон дигар маълумотша мегирен. нархаш 10500 сомон, бо арзон мекунем гуфтага. рақамҳошон дар поёни видео марҳамат маълумоти бештарша аз соҳибшон гирен. 13 мошини фурӯшӣ. 13 мошини фурӯшӣ. мо подонин азиз Opel Astra F як таҳирга хатчбек аст, соли бароиш 1993 сӯзиши бензин газ дорад кор мекунад. объем моториш 6 литр, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад, хадавои ҳастай, 4 та балон миёна, 1 сола ҳуҷҷат кардаги тайёра. мошин қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар Регар қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 21 000 сомонӣ, бо савдои хубам мешавад гуфтага. рақамҳошон дар поёни видео дискописка дага хай дигар маълумотша мегирен. мошин 93 яъне ки састяниш соза гуфтага соҳибаш нархаш 21 000 сомонӣ, бо савдо мекунанд. марҳамат бадони азиз, на хатчбек метавонед арзон карда харид метавонед маълумоти дигаша гирен. 14 мошини фурӯшӣ. 14 мошини фурӯшӣ. мо дӯстони азиз Toyota Corolla 2 ҳаста, соли бароишаш 2009 сӯзиши бензин газ дорад кор мекунад. объем моториш 6 литр, коробкаш автомата. мошин дар ҳолати хуби техника, мошин 4 та балонш 70%, хадавои дорад, задагӣ пуштагӣ надорад. мошин дар ҳолати техника гуфтага қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар Қурғонтепа. фурӯхта мешавад бо нархи 64 000 сомонӣ. кадоми харидори аниқай дӯстони азиз метавонен ва дигар маълумоти пураша гирен. ашод арзон ягон чӣ гуфтагӣ нест. мошине ки сода дискои рамашка дорад, ҳамаш какнадай. марҳамат, рақамошо дар поёни видео. ин буд 14 мошини фурӯшӣ мо. агар шумо мехоҳед мошин дошта бошед фурӯшӣ ё ки хона, замин, квартира ягон чизи дига метавонед ки дар номерои имо WhatsApp ройо кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем дӯстони азиз. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.